Inак масъалаи IMC 2015. Ин водиани масъалаи ҳафтум ҳал мекунем. Масъалаи ҳафтум мега квадрати ABCD дошдаги нуқтаи E'ро чунон гирифтагиан да BC ки BE 20 ва EC 28 сантиметр. Яко нуқтаи P'ро да BD бояд мо ҳамин хел бигзорем ки PE ҷамъи PC минимални қимат қабул кунад. Аввал пауза гузорен, чанд қадар фикр кунед, баъд ҳалла бинед. дӯстони азиз, якум чизе ки мегӯм, кадом вақт мисол суммаи AB А ҷамъи B қимати минималиро қабул мекунад, қимати хурдтарина. Ҳамон вақте ки ҳамин точкаи пересечения AB дар ҳамин хатти рост биховад. Мақсад ҳамин P'ро агар ки AB-да барем, инҷа барем, ҳамин масофаи байни онҳо минимал мешавад. Акнун хай чӣ кор мекунем? Иҷада мо медонем ки PE ҷамъи PC калони EC ба нобаробари секунҷаҳо. Яке мора бояд ки P'ро ба ҳамин BD-да фақат бимонем. Яъне ки мо P'ро да EC монда наметавонем барои минимал нишидан. Барои ҳамин чӣ кор кардан дар кор? Якум кори мекунем, бояд ки биёвем симметрично E'ро да AB ягон хел симметрично биёрем. Барое ки секунҷаи агари хел секунҷа бисозем, ба мо мегӯем ки ҳамон хатта, ҳамон хатти AE штрих мисол CE штрихда мемонад. Хай як нуқта мегирам, нуқтаи масалан E штрих. Чӣ хели нуқта боша? Ҳамин хел нуқтае боша ки BE баробари BE штрих боша, ҷамъи 20 боша. Барои чӣ? Барое ки видите секунҷа баробар мешаванд. Секунҷаи PB баробари секунҷаи PE штрих B мешавад. Барое ки угло 45 градуси, ҷа 20 бо ду тарафи опишӣ дорад. Барои ҳамин PE баробари PE штрих шуд. Акнун мо агар ки E штрих Cро пайваст кунем, инҷа мефаҳмем ки PE штрих ҷамъи PC ҳама вақт бояд ки калони баробари чӣ бошад? EC штрих. Агар мувофиқи нобаробарии секунҷаҳо бояд калон боша, не ки баробар. Яъне ки вақте баробарӣ ҳамон вақт мешавад ки ҳамин суммаи дутаи растоянӣ баробари EC штрих мешавад. Дар ин ҳолат минимални қимати минимални қабул мекунад. Барои ҳамин мо мегӯем ки P'ро да пересечения, да нуқтаи буриши BD монему ва E штрих C монем. Агар дар ҳаминҷа монем, P штрих иҷа, P'ро иҷа монем, қимати минималиш чанд мешавад? EC баробари E штрих C мешавад. То есть решаи 20 квадрат ҷамъи 20 ҷамъи 28. 48 квадрат баробар мешавад ба решаи 400 ҷамъи 48 квадрат
2034. Чем 404. 2074. 2000. Ayı бар 50. Cevap 50'ymiş. Salmamış.